ҳаво ба таври камсобиқа сард аст, аммо Каримҷон Қуриев маҷбур аст дар ҳар вазъи ҳаво кор кунад. ӯ ҳар рӯз 2 километр роҳро тай карда ба наздикии осоишгоҳи Хоҷаоби Гарм меояд. Каримҷон маҳсулоти тайёркардаи аҳли оилаашро мефурӯшад. Хонаводаи ӯ гарданбанд ва рӯймолҳои дастбофт омода мекунанд. муддати 3 сола ҳамин савдо мекунам. барои ҳамин мақсад мурраи гардан савдо мекунем. мо ин бозори корон содирот мекунем, мебарем инҷа ҳамел мекунем, гарданбанд мекунем, гӯштпор, дастпона мефурӯшем, дар ҳамин савдо мекунем, ки мақсад зиндагимон пеш рава. ҳамин рӯмолаи дастдӯзаш ҳаст, мақсад дар бозор иштошо мехарем 8 сӯми ҳамели кулилай мебарем, ҳамҷода мебофанд, мефурӯшем, мақсад 150-200 сум кор мекунем, мақсад зиндагимон пеш рава. ин гарданбанд ва рӯймолҳо аз 40 то 100 сомонӣ арзиш доранд. Каримҷон аз ин ҳисоб моҳона то 1300-1500 сомонӣ ба даст меорад. харидори аслии маҳсулоти қаҳрамони мо меҳмонону сайёҳони осоишгоҳи Хоҷаоби Гарм ҳастанд. ин маҳсулотҳо барои Ҷаҳонбек бисёр ҷолиб ҳастанд. бугун биз милли мо ҳунарманд имрӯз аз дукони ҳунарҳои мардумӣ дидан кардем. Ба мо хеле писанд омад. Ман аз ин муҳраҳо ва рӯймолҳои зебо ба оилаи худ ба Ӯзбекистон армоғон мебарам. сифатида харид қилдик. зимистони имсола сард омад ва кори Каримҷон мушкилтар шуд. новобаста аз вазъи боду ҳаво, ӯ ба кораш идома медиҳад, чун бояд оилаи 17 нафараашро таъмин кунад. мо ҳамин ҳисоби мақсад адихайчиҳо ки мақсад саро курод мебиён кушодай ҳамин чиза мо мебарем, водирот мекунем, инҷо савдо мекунем, борашо мехарем, мебарем, мефурӯшем, мехонем. дар ин бозорча Каримҷон танҳо нест. Чанд нафари дигар ҳам мисли ӯ ба фурӯши ҳунарҳои дастӣ машғуланд. Каримҷон ва ҳамкорони ӯ аз фурӯши ин маҳсулотҳо ҳам рӯзгори худро пеш мебаранд ва ҳам мушкили меҳмонони осоишгоҳро барои бурдани тӯҳфа осон мекунанд.